салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам ки ҳама каса хуб бошед. Дар моҳи шарифи Рамазон хаста набошед, монда набошед, дуогӯи якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем. дуо кунем ки ҳама ҳамватанону ҳамдиёрону ватани азизамон тинҷу оромӣ ва сулҳу субот ҳамеша пойдор бошад. бародарои азиз, ҳамватанои азиз, зиёда аз 100 сообщений фақат личкаи ман ба омадагӣ. ҳамин силкаи мошенникое ки навистагианд ку Саудская Арабия 65 солагӣ дорад ё 70 солагӣ дорад, намедонам. группа ба зиёда аз 1000 нафар одам, группаи бародарои Екатеринбург. онҷо низ ҳар минут мепартоянд, менависед ки бародарои мошенникоанд. халқи тоҷики худмон зудбовар ҳастем. чуба ҳама чиза сразу бовар мекунем. ягон навори хуб бошад, аммо силкаша падилиса намекунем, ба дигарон намерасонем. як чизе ки мошенница ва 609 000 ҳар як одаме ки мисол фақат тоҷико ба агар тиядага Саудская Арабия банкрот мешавад. як дуюмаш ки охе кадом одам шумо бо 500 000 ё 1000 рубле камту метиҳад. ин баъзе бародарои хalq тоҷики худ мо ҳастем ки коргарое бовар мекунем, бачаҳои худомо бовар мекунем, раҳкироте корба мебиёрем барои 100 000 93 000. худам ин кӯшиша гузаштагиам. не ки ягон араб, ягон халқи дигар 1 рубл наметиҳад. барои аввал бовар накунед, зудбовар нашавед халқи азизам. ҳама не бовар кунед, бисёриём ама бовар мекунем. ҳар як силка онҷо медоред картетона чӣ мекунед, картетона холӣ мекунад мошеннико. ҳар чиз ба бовар накунед, илтимоси бародарӣ. ҳамин наворро аз барои Аллоҳ падилиса кунед, бахшиша кун. охе ману шумо баъде ки чӣ кардем он ҷурои худмо мегӯяд лох будӣ. мо шунидагӣ ҳамин чиза мақсад дидагӣ ба чашмомо ки даромад картеша холӣ кардан. охе ҳамин лахануса нашавед, лахатрон ба дода нашавед. мисли ҳам бозое ки бародаро мегузаронанд ки мошин мемонанд. ҳава баъзешо честна, баъзешоне ки лахатрон аст ҳамунҷо. барои ава эҳтиёт шавед бародарои азиз. авиакасаи мо 24 соат кор кар истодаст. дар хизмати шумо ҳастем. мечунед дар шаҳри Екатеринбург кор барои бародаро. телефони ман 932 115 97 97. документдоро телефон кунед. ассалому алайкум.